бо ҳамин вай қимат шуданашон ки залали фоида ҳеҷ намондаст. запчастам қимат дозӣ набуд, бензин қимат шуда, ин ҳама таъсир ҳама мекунад. мо розӣ нестем ки мисол ин чизо қимат шавад ё ки қимати бо роҳакиро магарам қимат шавад, бо халқи камбағал бо дар зарар мебинад. дар як рӯз 20 литр солярка расход мекунем. 20 литри озина 5-80 чанд мешавад? 40 литриш 200 чанд 232 сомон. мо дар як рӯз 100 сомон кор мекардем, мисол чиста дар хӯрок бозӣ. бози вообще 30-40 сомон мемонад ки бо мошин расходи техникӣ дорад, бо дигар расходҳои вай дорад. ҳай дакисо сум намон дигар чӣ залал мерасонад. ҳай як рӯза мисол шард аст, ҳай бо мисол пробка мешавад. ман аз сабаби боло рафтани нархи сӯзишворӣ мисол як рӯза мо 20 сомон расход мекардем, ҳозир 40 сомон 50 сомон расход мекардем. ҳай аз сабаби сӯзишворӣ қимат шудан мо маҷбурем дигар мошинҳоро истифода набарем ё ки фурӯшем ба велик магарам хай кардем. фурӯхтан дар корим расход зиёдтар буд. ҳозир нархи бензин дар мо 5-20 аст. мо захираи бензинмон ҳозир ай пеш ҳаст, то 20 рӯза захираи бензин дорем. ҳозир кризис ба мо таъсир нарасонда. умедворем ки баъди 20 рӯз пас бо бензин мо мебиёяд, нархи бензин мо баланд намешавад. алайка дар дигар заправкаҳо нархи бензин ба 5-70 хеста. пеш ки нархи бензин 450-460 буд, ҳозир ки нархи бензин 5-20-5-30 хестай, клиентҳоам кам шуда. болоравии сӯзишворӣ албатта мо ки донишҷӯ ҳастем бисёр таъсири худа расонда. мисли ки мебинем он пеш ки сӯзишворӣ камта арзонтар буд, мо харид мекардем арзон буд, оле ки хеле қимат шуда. дар нақлиёт мегардем мегӯянд 2 сомон аст, ҳамин хел шо аллакай шуда. боз худи хӯрокворӣ қимат шуда, дигар нархҳо ҳама ба осмон расиданд.